Мо фахр мекунем. Дар бораи бузургони мо дар хориҷ бештар медонанд нисбати худи мо. Чӣ дар бораи Рӯдакӣ, чӣ дар бораи Ҳамадонӣ, чӣ дар бораи Фирдавсӣ, чӣ дар бораи Хуҷанд, Камоли Хуҷандӣ. Ҳазорҳо ҳазор дар Афғонистон, дар Покистон, дар Амрико, дар Булғория. Булғоро имрӯз дар таърих исбот карданд, ки онҳо решаашон аз Тоҷикистон аст. Онҳо тоҷик, авлодан тоҷик ҳастанд. Имрӯз булғоро худашон, олимонашон, ки гузаштаи мо авлодонашон решаашон аз худи Тоҷикистон ҳастанд. Ин қадар бузургҳо дорем, ин қадар бузургҳо дорем, бегонаҳо бо бузургони мо фахр доранд. Шумо шинед почак болои почак, пагоҳ ҳамашро аз худ мекунанд. Фақат намедонанд, ки куҷоӣ ҳастанд. О, гиред, аз бузургон гап занед, гиред, аз он ҳазор маводҳо ҳаст. Маснавӣ маънавӣ саросар пур аст, як чизҳои аҷиб аст. Ягон блогера надидам, ки аз маснавӣ. Ассалому алайкум, ҳама тамошобинон. Ман Самиев мешум бошад, дар канали Вемастави қарор доред. Айни замон дар интернет бисёре аз нафаронро дидан мумкин аст, ки аз тоҷик будани худ шарм медоранд ва вақте ки аз онҳо пурсида мешавад, ки аз кадом миллатам, ба кадом миллат тааллуқ доранд, худро чеченец ё ин ки доғистонӣ ном мебаранд. Ба фикри ман, ҳамаи ин аз надонистани таърихи рангину бою ғании тоҷикон, форсзабонон ва гузаштагонамон аст. Гарчанде ки мо гузаштагони худро нашиносему қадр накунем, онҳоро ҷаҳониён мешиносанду эътироф мекунанд ва баъзеашонро бисёре аз миллатҳо аз миллати худ ҳисоб мекунанд, яъне ки аз они худ ҳисоб мекунанд. Маҳз ба хотири муаррифии гузаштагонамон ман ана ҳамин видеоро ва якчанд видеои дигарро, ки дар ана ҳамин канал гузошта мешавад, пешкаши шумо карда истодам, то ин ки шумо каме ҳам бошад дар бораи ихтирооту кашфиёти гузаштагонамон маълумот гиред ва мисол шарм накарда гӯед, ки мо тоҷикем. Бисёриҳо ҳамин хел фикр мекунанд, ки гузаштагони мо, яъне ки ҳамун шоирону нависандагон, танҳо шеър менависанду ё ин ки рубоӣ. Аммо ин хато аст, зеро ки дар ҳама соҳаҳо пешсаф буданд гузаштагони мо ва кашфиёту ихтироъотеро мекарданд, ки ана ҳамин кашфиётҳоро дар Аврупо баъд аз чандин садсолаҳо кашф мекарданд, баъд аз чандин садсолаҳо. Ҳозир бошад, дар интернет дар бораи ана ҳамин шахсиятҳои бузург, ки тоҷик буданду мо фахр мекунем, ки онҳо аз миллати моянд, ба забони тоҷикӣ умуман чизе нест, гӯем ҳам хато намекунем. Ҳамаи он маълумотҳоеро, ки дар ана ҳамин видео шумо ҳозир мебинед, баъд аз мисол анҷоми суханронии ман, ҳамаашонро ман аз сайтҳое, ки ба забони русӣ ё ин ки видеоҳое, ки ба забони русӣ буданд, ҷамъоварӣ кардам. Ҳамаи суроғаҳояшонро дар зери ана ҳамин видео дар описание мемонам, метавонед худатон мустақилона даромада хонед, ба шарте ки агар бовар накардед, ки ана ҳамин хел кашфиётҳоро маҳз гузаштагони мову шумо карда буданд. Дар ин видео бошад, шумо дар бораи Муҳаммад Алхоразмӣ, Абуалӣ ибни Сино ва Алберунӣ камтара кам бошад маълумот мегиред. Агар замин курашакл намебуду давр намезад, пас давомнокии рӯзу шаб як хел мебуд. Алберунӣ. Номи пуррааш Абурайҳон Муҳаммад ибни Аҳмад Алберунӣ. Дар замони худ аз ҳама шохаҳои илм бохабар буд, аз он ҷумла физика, математика, астрономия, таъриху таърихнигорӣ, география, философия, медицина, фармакология, харитасозӣ, диншиносию таърихи дин, минералогия, химия, биология, антропология, яъне одамшиносӣ, психология, равоншиносӣ, астрология, ситорашиносӣ ва табиатшиносӣ. Аз ҳамин сабаб ӯро беҳуда энсиклопедист намегӯянд. Аввалин шуда радиуси заминро чен кардааст. Дар Аврупо бошад, радиуси заминро дар асри 16, яъне 500 сол баъд аз Алберунӣ чен карданд. Дар соли 995 аввалин шуда дар Осиёи Миёна глобусро сохтааст. Он уже тогда предсказал открытие Америки. Вай аллакай дар ҳамон замон кашф шудани Америкаро пешгӯӣ карда буд. Ӯ медонист, ки замин курашакл аст. Аз ҳамин сабаб ҳисоб мекард, ки дар ҳар ду тарафи замин бояд ду материк мавҷуд бошад, ки мувозинати заминро нигаҳ дорад. Ва баъд аз панҷ-шаш аср Америкаро кашф карданд. Яке аз забарҷастатарин намояндаи миллати мо ин олим, табиби номдор, файласуф, химику физик, гиёҳшиносу ситорашинос, биолог Абуалӣ ибни Сино аст. Номи пуррааш Абуалӣ Ҳусейн ибни Абдуллоҳ ибни Сино мебошад, ки дар тамоми ҷаҳон, чӣ дар Амрикову чӣ дар Аврупо, бо номи Авитсена машҳур аст. Авитсена ин шакли кӯтоҳкардаи ибни Сино аст. Калимаи медитсина, ки маънои мадади Синоро дорад, аз номи ҳамин олими барҷаста гирифта шудааст. Бисёре аз касалиҳову дармонбахшиашонро, ки олимон дар асри 20 ихтироъ карданд, ибни Сино аллакай дар асри 10 кашф карда буду бар зидди ин касалиҳо дору месохту табобат мекард. Файласуф, математик, ситорашинос, тарҷумон, географ Абуабдуллоҳ ё Абуҷаъфар Муҳаммад ибни Мусо Алхоразмӣ. Дар бораи ин мард соатҳо метавон сухан кард, аммо ҳаминаш басанда аст, ки ӯ яке аз гузаштагони мо, тоҷикон, асосгузори илми имрӯзаи алгебра аст. Калимаи алгебра ва алгоритм низ аз номи ӯ, Алхоразмӣ, гирифта шудааст. Номаш бошад дар ҳама ҷаҳон маълуму машҳур аст. Аввалин маротиба як градус меридианаи заминро чен кардааст. Дар Аврупое, ки айни замон ин қадар пешрафта аст, ин як градуси заминро баъд аз 400 сол чен карданд. Ҳама ин танҳо қисми каме аз кашфиёту ихтирооти халқи тоҷик буд. Дар оянда кӯшиш мекунам, ки дар бораи чунин фарзандони фарзонаи халқи тоҷик ба шумо низ маълумот пешкаш кунам. Агар ана ҳамин видео ба шумо писанд омада бошад, лайк монед, дар канал подписаться кунед, яъне ки обуна шавед, ба дӯстонатон низ ин видеоро равон кунед. Бо ҳамин видео имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Бо шумо будам ман, Самиев Умед. Ба ҳама барори кор, дар паноҳи Аллоҳ, хайр.